Мақомоти шаҳрдории Душанбе мегӯянд, ки дар якҷоягӣ бо масъулони тарҳи манзили дастрас талош доранд ин тарҳро аз ҳолати буҳронӣ берун бароранд. Маҳмадсаид Зувайдзода, муовини аввали раиси шаҳри Душанбе, рӯзи 25 июл дар нишасти хабарӣ гуфт, ба ин мақсад ҳоло дар ҷустуҷӯи як сарпараст барои такмил кардани ин тарҳ мебошанд. Ӯ ҳамзамон афзуд, тафтишоти манзили дастрас аз сӯи кормандони Оҷонсии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия анҷом шудааст. Нисбати коррупсия проверка кардан, камбудиҳои нависондагӣ буд, пешниҳод кардан, хайро дида истодаем. Ҳозир мо як комиссия кардаем аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе. Ҳамин кори комиссия кардагем, бинем, ки чӣ хел кинем ҳамин корхонаро аз ҳамин, чӣ хел гӯям, буҳрон, касоди бироремуш. Омӯхтаестем, вақт дар кор, барои маблағ лозим. Мо ҳозир предварительно як 10 миллион, назим, як 10 миллион ёрдам кардем ура, камтара ситуация барои вай аз барои он ки як бора ҳашт блока сар кардааст, пул тақсим кишидагия, боло нарафта истодааст ҳамон кор. Тарҳи манзили дастрас соли 2013 бо ҳимояти шаҳрдории вақти Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев рӯи даст гирифта шуд ва қарор буд, ки нахустин манзилҳои нисбатан арзон дар пойтахт дар моҳи сентябри соли 2015 соҳибони худро пайдо намоянд. Бархе биноҳои истиқоматии баландошона бар асоси ин тарҳ дар маҳаллаи маъруф ба Профсоюзи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бунёд мешаванд. Шаҳрдории Душанбе ин тарҳро барои бо хонаҳои нисбатан арзон таъмин намудани аҳли фарҳангу ҳунар, омӯзгорону табибон ва дар маҷмӯъ кормандони буҷавӣ роҳандозӣ кардааст. Нафароне, ки то ин вақт дар шаҳри Душанбе иҷоранишин буданд ва орзуи соҳиб шудан ба хонаи худро доштанд, дар ин тарҳ роҳи ҳалли мушкили худро медиданд. Вале тӯл кашидан ва ба кундӣ пеш рафтани корҳои сохтмонӣ баъзе аз саҳмдоронро нигарон кард ва бархеи онҳо соли гузашта аз хавфи он, ки дар охир ҳам бехона ва ҳам бепул намонанд, хостори бозпас гирифтани маблағҳои то ин дам пардохтаашон шудаанд.